بله سلام و درود. سلام علیکم بهروز. علیکم السلام. سوزی برادر خوبی؟ تشکر. سلامت باش. همینقدر گفتانیم که در 30 سال رحمان نکرد بازی اولادش در سر قدرت ای میکنه. امروز در تاجیکستان رنگ شمال حرکت سیکایس از коррупция. ягон бовар ки на халқа ҷои кор метия, на мақсад дар Россия муҳоҷироро хушрӯ нигаҳ мена. имрӯз ҳамн гуфти худаш садҳо мурдаи муҳоҷират омадааст аз ба Тоҷикистона. И дар 30 сол дар сари Тоҷикистон овард ина дар ворух ҷанг ҷанҷол овард, иққа халқи ворухро кушт. имрӯз халқи кӯло ба наркоманка киштааст аз сипат. И авлод бовар ки дар коррупсия и авлод ғутидагӣ аёзӣ. بله ҳози ҳами гиҷои мераин ҳами дар коррупсия ҳами авлоди раҳмонов дар соҳаи мактабшон, дар соҳаи маорифшон, дар соҳаи ҳамаш нами бовар куд халқ намедонад чӣ кор куна. Бо на халқа ҷои кор метия ки халқ кор биёва кор куна, на алла дар муҳоҷират нигаҳаш мена, халқ худаш намедонад чӣ кор куна. بله бо мехезад дар рӯи халқ даъво мена. ту чӣ даъво мени вақте ки 30 сол ҳеҷ кока натонистӣ, на светш додӣ, на ҳаётш додӣ, на ягон мушкили халқа. боз ҳами дар сари қудрат авлоди раҳмонай кадом тоҷик мушкилиш ҳал шидагиай? ягон кас мушкилиш ҳал нестай. имрӯз светбинакш медроя даъвои худша дора. дар хунае ки ай хитай дар хунат медроя даъво мена. ту учочикта часпонди нагуфтӣ, ту симта алыш кардӣ. и приказ ай боло метиҳам ки халқа гапзанӣ намоне. свет бинакаш участкавоиш ҳамаш имрӯз дар сари халқи тоҷик даъво дора. дар сари қудрат кияй авлоди раҳмоновай. بله нами бовар ки нами кадом соҳае намерай хай сохтааст, домора сохтааст ку хая хизмат я маълиме ки хизмат кас мақсад 30 сол 40 сол хизмат кас ку я хунаш бутӣ, ё ки я одаме ки мақсад дар соҳаи медисина хизмат кас духтур буд ку ай хунҳо бутиш, ё ки я шахсе ки мақсад дар Тоҷикистон худаш хизмат кас. имрӯз дар депутати Тоҷикистон ҳаст ки ай вақти Раҳмонов буд, ҳамун депутат дар бари Раҳмонов чих буд, не ки бечора ба велосипед мегардад. и Раҳмонов ин миқа кор кард, дигар ҳеҷ кор накард. имрӯз халқи тоҷик дар муҳоҷират ай, на посолства ёрдамаш мена. имрӯз кушта мешава халқи тоҷик худша бояд дар Россия биёра мурдаша. хайна давлатдориро чӣ кор мениям тари давлатдория? بله вақте ки тоҷика соҳибӣ намена, тоҷика нигаҳ намена, чӣ дар корам тари пешвои миллат? ту ина пешвои миллат ҳеҷ кор намени халқи тоҷика. одаме пешвои миллат мешава ки мехеза ба халқша ягон чӣ мекуна, ки халқ ба чишмош мебина ки ҳамин кардааст аст, биё пешвои миллатш мемонем. вақте ки ҳеҷ кор накардӣ, бо имрӯз даъво кай ма пешвои миллат, ки як бор фикр кӯ ки ҳамин авлодта овардай дар сари қудрат мондай. ӯ дар ӯ ҷое ки авлоди ту мешина, уҷа бояд хизмат кунанд дар кор дар халқ. уҷа намешиниву пул кор кунӣ, уҷа намешиниву халқа ғорат кунӣ, пула бигирӣ Англия рӯй кунӣ. уҷа вақте ки шиштӣ бояд халқа ёрдам кунӣ, ёрдам ба халқа бираса. имрӯз чияй гаиш дарахт чихтай қарод метия хай ту ина меқайнам та хай ягон сумара бутӣ, ягон сума бутем, ягон сум тура бояд маош давлат бутия, маош тура бояд Эмомалӣ Раҳмон бутия ки ту содиқона иҷа хизмат кунӣ. ҳамаи соҳаи Тоҷикистон бояд маоша ай халқ бигира. халқе ки на кор дора, на бигем я рӯзӣ дора, на я корша карда метуна ай пишти авлоди Раҳмонов.
بله бачаҳои мубориз ҳама ту тайёрагӣ туабине мушкилӣ дори бубро бугу ҳамиҷа бисёр ҳами халқи тоҷик мушкилӣ дорае биёмуниш қатӣ намешава ин ҳамиҷа занг бизан чӣ мушкилӣ як гап зан худованд ина имрӯз ин минбароро додааст ки мо истифодаш барем ба ҳами минбаро мефаҳманд во аихе дигар халқи тоҷика во намефаҳманд паноҳ ту ба аллоҳ تشکر бародар زنده باش беҳрӯз الان نگهبان майли خداحافظ